Ассалому алайкум бародаро. Нигоҳ кунед бародаро, инҷа скутерчои мана новинкаош омадааст. Ҳаррӯи 100 мебрафтагӣ автопилот. Ҳамааш ҳозир обзор мекунем. Алинам фурӯшӣ будааст. Номерашон дар зери видео мебинед. Марҳамат муроҷиат кардан мегиред. Нашоти лабочаи мана скутеро бо электронии великоям ҳаст. Адреса мефаҳмонем. Хушро нигоҳ кунед. Якте лайка бизанед. Рафтем радноё. Нигоҳ кунед. Ана инҷа трасси Бобоҷон Ғафуров Хуҷанд мана айн тараф биёедтон агар тарафи Ғафуров айн тараф тарафи Хуҷанд мебиёедтон. Ана инҷа олами қолинҳо даст бародаро. Ана дасти ростро ин бародар савдо мекунанд. Нигоҳ кунед радноё. Ана хе скутерчои биқаги овардаги нигоҳ кунед. Ана скутерчои электрони нигоҳ кунед бародар. Ин сахт зӯрош овардаги ин ҳаррӯи 100 мебрафтагиш. Ана ино ҳаррӯи 100 мебравад. Нигоҳ кунед радноё. Ана электрони великоям ҳай херидор бошед агар ҳозир афзалша мекунем. Хушрӯи гукра ати лайка зентон. Великои электрони 100 мекунем бародаро. Ин чиз размери 26 ба фикрам алюминий бошад. Акар оз мебинем. Ба фикрам алюминий. Ана нигоҳ кунед бародаро, 7 скорост будаст. Сета пешаш мани аккумулятор снимаиши будаст. Мана мегиртон агар зарядаш тамом шуд агар хона дарода баъзо заряд монда мегиртон. Инҷа багаж дора бародаро. Мана ин ҳолати қафош напана пачка ино бародаро. Ана инҷа ана зер мекунон кнопка. Ана инҷа зарядчи нишон метиҳад. Ҳаррӯи чам рафтостон ҳамаша нишон метиҳад. Тормозош ани газаш будаст. Хай нархша ҳамун комментарий нарх нестон ёки номери WhatsApp мемонем муроҷиат кардан мегиред. Нархша дар WhatsApp мегирем. Электрони скутерча нигоҳ кунед бародаро. Ин новинка 26 мана нигоҳ кунед бародаро. Тормозош диски бибин, дискчаоша бинед, дискчаоша хушрӯкша бинед бародаро. Ози мани фарчаош нигоҳ кунем. Фарчаош тормозош хе жидкисни будааст. мана ҳаррӯи 100 мебравад. ин ҳаррӯи 100 мебравад. барши меозам нигоҳ кунед бародаро. ҳаррӯи 100 мебравад. Бо автопилот дорад. мана 99 мани автопилотша мемонем. мана газа оҳиста 100 метем рафтан мегирад бародаро. мана скорти чанд хоҳедтон агар ҳамна мемонтон автопилота. мана инҷа қӯш мекунтон рафтан мегирад. шумо мазика рафтан мегиред. мана задни скорост дорад бародаро. мана А1 то 3 скорост дорад бародаро. инҷа аваринкаш сигнал ҳама парковка ки мизеош будаст. бо мана паска рафтан мегиртон. бошад ҷои USB будааст. телефонам заряд мемонтон. бо ихе USB тиконтон ин калонка шай мекун. ин калонка ази наша. ин фақат барои телефон будааст. заряд мемонтон. инҷа якта чише пасавкиша мемонтон рафтан мегиртон. оз ман қафош нишон метиҳам. мотораи 2000 будааст бародаро. аккумулятораш 6 таги будааст. озами 1 2 3 та 6 таги ва ёш бошад 5 таги. мана нигоҳ кунед. бо пуштош бе ман ихе подсветкаош будааст. нахпана пачка. виче нигоҳ кунед бародаро. ин вичеши нигоҳ кунед. ана инҷа подсветка дора бародаро. ана инҷа фаро лупа будааст. фарош дискиви тормоз жидкиси тормоз бо инҷа ана подсветки тага ихе шаба дар гирифтагӣ месад. нигоҳ кунед бародаро. ана ин спорташай режим спорташай. мана ин задни ҳам мебрафтааст. мана скорости бай аварионка сигнал. мана инандаям ҳайваяш автопилоташай инандаям ако автопилоташай ина ихе ҳаррӯи 100 мебравад. ина ҳаррӯи 100 мебравад. бози шайфи USB шая USB Bluetooth. мана инҷа ҷои заряд мемонад. инҷа ҷои зарядаш будааст. заряд мемонад Bluetooth USB. инҷа бо багажчам будааст. ина нигоҳ кунед бародаро. ҳолати қафош нигоҳ кунед. ана инҷа подсветка дорад. ихе ҳар хел мешудааст светош. ба ин тагаш подсветкашай стопникош. бо ихе вариантош ҳай. мана нигоҳ кунед. лупа инҷа ваяш будааст. дискчаош нигоҳ кунед бародаро. исал ваяш калон будааст. инам ҳаррӯи 100 мебравад. мани заднишай 1 2 3 скорост сигнал парковка ва ёша. ман инҷа бо ҷои телефон заряд монда кашад. ҳолати қафош нигоҳ кунед бародаро. мана ине ки подсветка надошта будааст. мана бародаро нигоҳ кунед. ина 1
2 3 4 تا بود است اینجا و این 4 تا پایین اکومولاتور بود است یک زیرات کی چند تا میگاد بودن 50 تا 60 میگه 50 تا 60 و یوش هم میخه میگاد بودن وایوش هم 50 تا 60 آیا 50 تا 60 نگاشته است نیا کنه بادر نه و یک تا نزدیکتر نشون میتیان نیا کنه من اینا سوک کی خی ممکن ملتار گردد نیا شو کی سوکات нарху навоша бардро нарху навоша номери соҳибаша дар зери видео мемонам муроҷиат кунед нархша ҳаму ватсапошо менесед сурате скриншот кунед партоед кадомиш дако боша дигар нархша дар ҳамуҷа мегӯянд нархи оптови ако нархи оптови китиам шуро кара патчико мерасонед донова вақти нарх оптом метӣ доновиам якта нархи оптови медодиям херидоро марҳамат муроҷиат кардан бигиред